телефоне ки бисёри шумо иҷдат доштем ва дар комментар нависидем ки нархаш чанд сом кай мешавад дар магазини Рафоз ма барои шумо гуфта мезанам. Телефони Tecno Spark 20 Pro ба корпуси iPhone 15 ё ки 16 Pro Max монанда сета камера дорад. Иҷа бошад ҷои фонари гази гуфта мегзарем поли нашоти телефон. Нархш бошад 15990 рубл. Дар видео якта лайк мемонем, дар канал обуна мемонем ва фикрҳои худтона ҳатман дар комментарияи охири видеода нависен ки ами телефон дар нархи худаш меарзад ё касоне ки именно ҳами фирмаи Tecno дорад ҳатман дар комментар нависен ки чӣ хел кор мекунад Tecno. Ва фикри ман Tecno ҳами ба наздикӣ биромадане ки ба чени Redmi ё Samsung пашти уривниш рост омадааст. Телефони Tecno Spark 20 Pro дар дари коробка бошад 33 ватта турбозарядка дорад, кабел ва ҳатто пилёнка қатъи чихол дорад. Пилёнка и бошад 1 сола гарантия. Пилёнка документҳои телефон ҷа бошад чихоли прозрачный 33 ватта турбозарядка, симак барои сим-картаи кардан ва якта дигар кабел дорад. Ва расветкоша хтон десен сафед, ини бошад зар, ини бошад сиёҳ. 15990 рубл, 108 мегапиксел камера, ё расон бошад 8 ва 2 мегапиксел, иҷа бошад фонарик, расветкаи сафедаш ва фронтални камераи телефон бошад 32 мегапиксел. 120 ГГц экранш кор мекунад, процессор Mediatek Helio G 99 метавонӣ ба телефон бозӣ кунӣ, ба мисоли PUBG ё Call of Duty метавонӣ. Ва иҷа бошад Play Market, иҷа ҳоли акван шудагем ва ини бошад качествои камераи и ва то 10x пеш меравад ва ини бошад фронтални камераи телефони Tecno Spark 20 Pro. Барои шумо услугаи магазини Риафона барои шумо гап мезанам. Магазини Риафон телефонода 1 сола гарантия метавад. Ҳама телефоно дар магазини Риафон навпачка ва 1 сола гарантия дорад. Касоне ки магазини Риафон телефон заказ кардани бошад ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка мекунем, ҳамчунин дар Москва то метротон доставка мекунем. Касоне ки ай Тоҷикистон ё Тоҷикистон равон кардани бошад, телефон заказ кардани бошад, дар муддати 3 рӯз мерасад. Ва то почта бошад, дар охир видео ё дар ҳози дар монтаж мемонем. Як бардор мо заказ кардагам, ба мисоли ин хели видео мо бисёр видео аст, ҳама ира намемонем. Якта ами видео якча мемонем, як бардор мо ай почта телефон заказ кардага ва хе получатш кардага шуморо метавонем ба боварӣ заказ кунем. ин ай Санкт-Петербург почта қатирои кардам, ай Москва нагирифтем, иншаллох худо хоҳад мегирем. Нагирифтем. На телефон рой кардам, расид. ина қабул кардем, ҳамаш адрес ҳаст. Я чихол ай худаш будай, бо я чихол дигар рӯзи ҷумъа заказ карда будем. Я чихол дигар бо адрес дута. Ина я ба видео зазадем, айдари қатича, айдари зардако ҳамин навушник буромад. Навушникам рӯй кардам, навушники хушрӯ. ва шумо бошад барои заказ кардан ин номерои рӯи экрамдагида метавонед заказ кунед ва мо шумо да бошад доставка мекунем. Ва дар ҷа бошад авиакасса Real Avia барои билет бошад 923 алоқа мебурем. Билети арзон ва боваринок фақат дар Real Avia ва телефоно бошад ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа стекло чихолош бесплатно ва гуфта намона дар ҷа ва дар ҷа бошад та дигар телефон харидорӣ кард дар бошад шарикои зардам аст, дар шарикҳо наушник повербанк ё падаркҳое ки чизе ки шумо дар кори ҳамун чиз дар ҳами падаркҳои зард аст. Ва ҳанотон вақто саломату хона обод бошед.